На этом поле играла команда Буфанда, которая играла в первой лиге Советского Союза. Не только Буфанда, приезжали многие команды со всего Советского Союза. Вот. Ну что хочу сказать. Конечно, этому полю уже давно пора поменяться. Покрытие все пришло в негодность, мяч отскакивает, невозможно проводить соревнования. ҳолати имрӯзаи майдони чавгонбозии шаҳри хуҷанд Маринаву дӯстдорони ин намуди варзишро ба ташвиш овардааст, зеро ин макон пурра хароб гашта барои гузаронидани мусобиқаҳои гуногун имконнопазир аст. Резинаҳои варзишгоҳ фарсудаву тӯрҳояш дарида. Аз нишастгоҳҳо бошад танҳо чӯбҳои шикаста боқӣ мондаасту халос. Марина мегӯяд, ки ҳангоми гузаронидани машқҳо борҳо варзишгарон ҷароҳат бардоштаанд. Травм очень много получаем, потому что это поле требует водички. Его надо перед игрой обязательно уливать. Тогда не будет крошиться ригопол и травмы никто не получит. варзишгоҳи чавгонбозии шаҳри хуҷанд, ки онро ба истилоҳ резиновая поля мегӯянд, соли 1985 сохта ба истифода дода шудааст. Аммо пас аз гузашти 37 сол боре ҳам таъмир нагардидааст. мегӯяд Марина, ки зиёда аз 30 сол инҷониб дар ин ришта кору фаъолият дорад. замони ин мавзеъ макони асосии баргузории мусобиқаҳо оид ба варзиши чавгонбозӣ маҳсуб меёфт. макони оббозиву либосивазкунӣ ва дигар шароити зарурӣ дошт. имрӯз бошад танҳо як хоначаи валангор барои варзишгарон ҳамчун макони либосивазкунӣ хизмат мекунад. масъулин ҳарос аз он доранд, ки рӯзи он низ ба замин яксон мешавад, зеро дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. Раздевалка у нас, конечно, в плохом состоянии. Если дождик идет, то на крыше постоянно скапливается вода. Если я не успеваю ее почистить, вот у меня есть даже лопатка, то вода вся протекает, капает, даже света у нас нет. Боюсь, когда дождик, если не успеваю, протекает все, или после дождя приходят дети, боюсь, что крыша когда-нибудь упадет. оид ба ҳолати имрӯзаи варзишгоҳ ва мусоидат намудан баҳри таъмири он, масъулин борҳо ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояту шаҳр муроҷиат намуда буданд. бинобар гуфтаи онҳо, соли 2019 лоиҳакашон омада масоҳати варзишгоҳро чен карданду аз ҳолати он бохабар гаштанд. аммо бинобар сабаби пандемияи COVID-19 таъмири он мавқуф гузошта шуд. моҳи қабл яке аз чавгонбозони ҷавон аз раиси шаҳри хуҷанд хоҳиш кард, ки барои фароҳам овардани шароит ба чавгонбозон мусоидат намояд. ин пешниҳод санаи 29 апрели соли 2022 дар мулоқоти раиси шаҳри хуҷанд бо донишҷӯён баён шуд. ҳудуди 11 сол инҷониб бо варзиши чавгонбозӣ яъне хоккей на траве машғул ҳастам ва соли 2016 номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба хоккей на траве гардидам ва мо кулли варзишгарон тасмим гирифтем, ки дар рӯзи ҷавонон яъне 23 май мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузаронем, вале варзишгоҳи мо хеле аҳволаш бад шудааст. аз таъмир гузаронида лозим. варзишгоҳ? варзишгоҳ ки мана лаби дарёи Сирба ҳаста? резиновый поле. резиновый. мо вай нақша мондагӣ, аллакай ин дар нақша ҳаст. мо тамоми ба идораи сохтмони асосии шаҳр супориш додагӣ ҳозир лоиҳа шуда истодааст. онҷо пурра таъмири капиталӣ мешавад, ва дар назди варзишгоҳ боз барои як толори калон барои гӯштини миллӣ мо нақша гирифтагӣ оянда албатта ин солҳои наздик сохта ба истифода метавонем ва аз навсозии варзишгоҳ ҳам то охири сол бо нақша шудагӣ мешавад. Марина давраи наврасиву ҷавониашро дар ҳамин варзишгоҳ паси сар кардааст. лаҳзаҳои иштироки дастаи чавгонбозони вилояти Суғд дар мусобиқаҳои бурунмарзиро бо хушнудӣ ба хотир меорад. новобаста ба шароити таъмирталаб будани варзишгоҳ ҳамоно барои тарбияи наврасон оид ба чавгонбозӣ заҳмат мекашад, зеро умед бар он дорад, ки рӯзи ин варзишгоҳ таъмир мегардаду мухлисони зиёдеро сарҷам мекунад. Месяц тому назад тоже проектировщики приходили, говорили, что вроде бы как будет. Но хотелось бы, чтобы оно действительно было.
было не просто на словах, а на деле. бинобар ваъдаи раиси шаҳри хуҷанд Фирдавс Шарифзода таъмири пурраи варзишгоҳ бояд то охири сол гузаронида шавад, аммо то кадом андоза ин иқдом амалӣ мегардад, инро танҳо вақт нишон медиҳад. мо бошем мавзӯъро пайгирӣ хоҳем кард. гузориши Уғулои Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.